Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Видеообращение ма именно барои барадаттежӣ. Агар ман хушо бишнавӣ, ҳамин каналда медонӣ ки айномити гап задагиам. Ман номи канала намегирам. И канал да удаление истодагия. Канал удалид мешавад YouTube. Агар шумо, бародари азиз, як жалоб кунед инами каналда. Канал айброи ман гап задаги буд. Ман жалоб кардам, удаличид. Бо як видео дигаша жалоб кардем, удаличид. И сар дар почта ай YouTube мада сообщение меяд ки агар шумо ягон угрозаи дига айнами канал шумо бинед, канал автоматически удалид мешавад. Ман дидестам ки ай номи шумо гап задагиан, ай канали шумо каротки видео гирифтагӣ ҳастанд. Дӯсти азиз, бародари азиз, як жалоб кам канал ҳастанд бародарое ки алоқа ҳастем дар ҳамин бародари чӣ дорем барадаттежия чи аст. Як алоқа дар бурем ки дар ҳамин каналда як жалоб кунад, пони худ аз YouTube удалид мешавад. Зинда бошед дӯстони азиз, бародари барадаттежия ҳастӣ, дӯст пеши бар як жалоб кунем каналда. Илтимос, мо шавои шавхо накардем, ин канала мо мехоҳем удалид кунем ки як сатана, як далбаёбе ки на ақл дорад, на тамиз боромада чун чиҷа ки деса, яъни Муҳаммад Иқболи чумора савобаш мега. Илтимос, ҳастаи бародарое ки алоқа дорем барои барадаттежӣ. Зинда бошед.